салом алайкум бародарои видеои имрӯзаи мо дар бораи ки аз ҳамин худи Германия то Тоҷикистон ва Россия мошин бурданай метавонед видеоро хушрӯ тамошо кунед, подписатсия кунед дар канал. То 1 май конкурс аст, метавонед дар конкурс иштирок кунед. баъд камтар маълумот метиҳем дар бораи ҳамин як фирма ёфтагием. баъд ӯзша метавонед хутон тамошо кунед. баъд агар ягон нофаҳм мекишид гап занед, мефаҳмонем. Якмин шаҳре ки масалан дар инҷа навистагиай Россия Екатеринбург 1250, масалан як мошина аз инҷа то Екатеринбурги Россияра 1250 евро мебаранд. масалан бо дигар шаҳрҳош ҳастанд, не ки ҳамин шаҳрҳое ки масалан ман гап мезанам бисёре баъд дар инҷа савол омадагиай. Дуюмин шаҳраш Москва. Дуюмин шаҳраш шаҳри Москва ҳастай. То шаҳри Москвара 800 евро аз ҳамин худи Германия то ҳамун Москвара, масалан то Россияра мерава, мераса мошинтон. баъд дуюмаш Санкт-Петербург. Санкт-Петербург 750 евро. ҳозир бо Тоҷикистонам мековем. Тоҷикистон аз ҳамин худи Германия то Тоҷикистон то шаҳри Душанбера 1550 евро. Як мошини шуморо метавонанд ҳаминҷа то худи Душанбера бурда расонанд. баъд бо метавонед ҳамин мошин як вагонша заказ кунед. Вагонаш бо арзонтар меғалта, чем масалан мошина дона ки қати равон мекунед. ҳозир ман нашод Украина гап мезанам. барои як бародар гуфта буд ки то Украина мошина 1550 евро овардагианд. ин аз ҳамин худи Германия то Украина то Киева 950 евро мошинтона мебаранд, мерасонанд. вай бародар 550 евро масалан зиёдтӣ додагиай нашоди мошинаш. баъд дуюмин масъалае ки номерошон дар WhatsApp. ин номерошон WhatsApp имо любой чӣ доранд, метавонед қатишон гап занед. баъд номерошон бо хушрӯтар ман чӣ мекунам. инҷа номи ҳамин фирма Augsburg Auto ҳастай. метавонед дар инҷа бо офис дар Москва, офис ва Германия масалан метавонед бо одамое ки дар Санкт-Петербург ҳам ҳастай, номерошон ҳастай, метавонед шумо қатишон гап занед. масалан одамое ки дар Россия ҳастанд метавонанд қатишон гап зананд. одамое ки дар Германия ҳастанд метавонанд қатишон гап зананд. номерои Германия, номерои Москва ё российский номер, Санкт-Петербург, Москва кадме масалан хубтаре ва ёда метавонанд алоқа кунанд қатишон. баъд адресошон инҷа адресошон ҳастай. кадмее ки дар Санкт-Петербург метавонанд масалан адресошона ёфта, масалан адрес дар Германия кадме ҳамин шаҳрҳо дар наздиктар боша бо метавонанд пеш қатишон рафта гап зананд. баъд ҳозир ман як чизи дигар гуфтаниям. масалан инҷа метавонед нашод описания ё покупка, доставка, таможни масалан дигар чизҳош ҳам омада хонен. ман барои ссилкаи видеора дар барое ки метавонед инҷа поиск тен поиск, экспертиза, покупка, доставка, таможни ва метавонед нашоди ёш хонен. барои ссилкаи ҳамин сайта ман дар таги видео мепартом, мемонамша. шумо метавонед омада хонен хушрӯак хутон. баъд инаинҷа номерое ки доранд ин WhatsApp, Viber ки номераи ҳамин Германия ҳастай. иморам доранд, Skype-ани доранд ҳамиё. баъд ҳамин Augsburg Auto аз соли 1999 сол кор мекунад. масалан хеле таҷрибаи корӣ дорад. масалан инҷа ҳастай Купит Auto Германия.
مثلا اینجا هست доставка нашуд доставкош метавонин Москва, Петербург, Урал, Сибир, Украину ва дигар шаҳрҳое ҳастанд. Метавонед шумо масалан дрое нами масалан инҷа ҳозир ман нашуд дар бораи Тоҷикистон ки чӣ чизе навистагиан ман метромадум ина дар инҷа ҳастай. Инҷа якум, дуюм, сеюм, чорум вариант доранд. Метавонед шумо ҳамеро хушрӯтар хонен ва маълумоти худтон гирен. مثلا بعد خیلی میتونیم با همین طریق واگن و با دیگه چیزایی هسته شما یا هم ده خوبترش یکمین دروین همی نشد همی تعریفاشون خونن چی نویستگیه چی گفتگیه بعد یک بار دیگه خودشون گپ زنین. این خوبتره برای شما. من این ویدیو را طریق شروع کرده نمیدونم از سببی که مو программе ки ман видео мекардам аммо вайрон шидагиай. баъд ира ман ҳамин через телефон кардагим ҳамин чӣ қадари маълумоте шид. агар нашуд и ягон маълумоти масалан пурра бихоҳен видеои дигара ждат кунен. баъд бо нашуд Растамошкаи Тоҷикистонам гап мезанем шумода мерасонем. нашуд Растамошкаи Тоҷикистон ҳозира мегӯянд камтар Растамошка арзонтар шидааст. خیلی باقی در امان خدا باشین بچه ها. اگر سوالات هم باشه در تای کامنتری نویسیم و جوابتون میگردم.